давоми хониши повести Одина дузд. ҳар қадар ки Гулбибӣ аз Ибод нафрат дошта бошад, Ибод ҳам ҳамон қадар ба Гулбибӣ бедилӣ буд. балки ӯ волаву шайдои Гуландом буд. савдои ишқи Гуландом ӯро чунон шефта карда буд ки на танҳо Гулбибиро, балки падар, модар, хешу табор, ҳатто худро, номусу обрӯи худро фаромӯш карда буд. Гуландом ҳам соате бевисоли Ибод ором надошт. ба чӣ тарзе ки пеш аз хонадор шуданашон, ин ҳарду дилдода ҳар рӯз фурсате ёфта бо ҳам дарди дил мегуфта бошанд. баъд аз никоҳи Ибоду Гулбибӣ ва рафтани Гуландом ба дасти Амонбоқӣ ҳам ин муносибат бурида нашуд. Ибод ҳамчун паррандае ки ба сабаби афтодани бачааш ба хонаи дигар ҳамеша атрофи он ҷо парвоз мекунад, доимо ба даври ҳавлии Амонбоқӣ гаштугузор дошт. ҳамин ки фурсати муносиб ёфт шуд, ба пушти девор ё ба даруни оғил ва ё ба гӯшаи ошхона ин ҳарду бо ҳам вохӯрда дили худро холӣ мекарданд. Амонбоқӣ аз бисьёр намудор шудани Ибод ба атрофи хонаи худ дар шубҳа афтод. зотан сар нафуровардани Гуландом ба худаш дар ҳаққи ӯ бадгумон шуда буд. рӯзе барои фаҳмидани ҳақиқати ҳол ба Гуландом гуфт: ман имшаб ба хонаи фалон дӯстам ба меҳмонӣ меравам. азбаски роҳ дуру шаб торик аст, он ҷо мехобам. агар мехоҳӣ ту имшаб ба хонаи падарат рав ё модаратро ин ҷо оварда бо ҳам хобетон. Гуландом гуфт: хуб, ҳамчунон мекунам. Амонбоқӣ гӯё ки ба меҳмонӣ меравад, вақти шом сару либоси худро рост карда баромада рафт. баъд аз соате сарсариёна ба кӯчаҳо рафтан, бозгашта ба хонаи худ омад. бе он ки овози пое барорад, аз девор ба ҳавлӣ фаромада ба гӯшаи коҳхона пинҳон шуд ва мунтазири ҳақиқати ҳол карда нишаст. моҳи ҳафтрӯза ба фурӯ рафтан наздик расида буд. ба таги деворҳо аз зери дарахтон сояи шабона пардаи сиёҳи худро паҳн карда, ба дидану шинохтани оянда ва равандагон роҳ намедод. Гуландом ки дар вақти равшан будани моҳтоб ба ҳар тарафи боғча андешамандона қадам мезад, пас аз торикӣ рӯй овардани шаб ба нуқтаи одам рост истод. ин нуқта ҷое буд ки Гуландом шабҳои шавҳараш дар хона набуданд ба ин ҷо омада ишоратеро чашм медошт. интизории Гуландом бисьёр дер накашид. чормағз бар ин як кулуқча омада ба пеши пояш афтод. вай ҳам аз ду дона сангчае ки ба дасташ ҳозир карда истода буд, якеашро ба тарафи одами кулуқча ҳаво дода мунтазири натиҷа шуд. як сиёҳӣ ба сари девор пайдо шуда ҳамчунон ба он ҷо часпида монд. Гуландом сангчаи дигари дар дасташ бударо ҳам ба тарафи сиёҳӣ андохт. ин тасдиқи ишорати аввалӣ буд. Гуландом пас аз ҳаво додани сангчаи дуввум дигар мунтазири натиҷа нашуда, дар ҳолате ки дилаш монанди моҳии аз об дур афтода метапид, рафта ба хонаи худ даромада дарро нимкоф монд. сиёҳӣ ҳам аз сари девор шорида фуромада, бе он ки қад рост кунад, тагдаги девор хазида, худро ба дари хона расонида дарун даромад ва дари нимроғмондаро ҳам пӯшида шуд. Амонбоқӣ нуқта ба нуқта ин аҳволро аз равзаи коҳхона дида истода буд. вай Гуландом будани каси аввали ба хона даромадаро дониста бошад ҳам, кӣ будану чӣ будани сиёҳии дуввумро муайян карда натавонист. ҳатто агар пас аз ба хона даромадани сиёҳӣ дар пӯшида нашуд, ин сиёҳиро одамзод гумон накард, балки саг аст ки ба хонаи дараш бозмонда омада даромад мегуфт. Амонбоқӣ барои ба даст даровардани ин шикори бадом афтода тозон тохта омада ба хона даромад. хона торик буд. ба кадом гӯша будани сайди матлубро дидан мумкин набуд. ба андак беэҳтиётӣ
аз дар баромада гурехтани касе ки дастгир кардани ӯ матлуб аст муқаррар буд. бинобар ин амонбоқӣ ба таги дар рост истода дар пайи таъин кардани нишонаи ҳуҷуми худ афтод. аз ду гӯшаи хона фишоз зада нафас кашидани ду кас маълум мешуд. азбаски ҳар дуи ин нафаскашидагон ҳам бо як ранг тапиши дил ва тангии шуш нафас мекашиданд, аз бегона то ошно фарқ кардан мумкин набуд. амонбоқӣ барои тайёр шудан ба муқобили ҳар ноомади кор ба тоқчаи пушти дари хона даст дароз карда хост шашапареро ки ҳамеша дар он ҷо меистод гирад. ба ҷои шашпар қутии гугирд вохӯрд. чашми амонбоқӣ чароғ бар ин равшан шуда буд. амонбоқӣ гугирд зада дар рӯшноии вай дар кадом гӯша будани сайди матлуби худро дид. ҳатто кӣ будани вайро ҳам шинохт. амонбоқӣ монанди гурбае ки худро ба тарафи муш андозад, худро ба он тараф ҳаво дод. сайд ба даст афтод, аммо шикори ҷавони пурқуввати 25-сола саёди пири нотавони 50-соларо мисли бузғола ба сар бардошта ба замин зад ва худ аз дар баромада ба дар рафт. дар вақти бо ҷавон даст ба гиребон шудани амонбоқӣ гуландом ҳам аз хона гурехта баромада буд. вай либосҳои худро даронида, рӯяшро харошида, мӯйҳояшро канда ба хонаи падару модари худ рафт. ва шавҳарам маро зад, қариб буд ки кушад, ба зур гурехта халос шудам гуфта ба онҳо паноҳ бурд. амонбоқӣ дар мушкили ҳоле афтода буд. куҷо равад, чӣ кунад, ҳоли дил куҷо гӯяд, ӯ ба кадом рӯй ба мардум занам ба ман хиёнат кард гуфта метавонад. оре, агар ҳариф ба даст меафтод, чунон ки одат аст, ӯро бо зани худ кушта, домани номуси худро гӯё аз ин доғ пок мекард. ин ҳам нашуд. акнун чӣ бояд кард? ин заҳрро нӯшида дам дар кашидан ҳам мумкин набуд. зани худро сар дода, дили худро аз ҳамаи ин андешаҳо фориғ кардан ҳам душвор аст. аз дузде ки бар зани дар ҷавоби қабул кардедаш ба занӣ гуфтани имом бо қабул кардамаш ба занӣ гуфтани моли ҳалолии ӯ гардида буд, даст дарозӣ кардааст, ниқор гирифтан дар кор буд. дар ин ҷо калимаи дӯст ки аз дили амонбоқӣ гузашта буд ба вай ёрмандӣ кард. барои вай роҳи ниқоргириро кушода дод. амонбоқӣ миёни ба шикастан наздик расидаи худро молида аз ҷой хеста берун баромад ва худро ба машаққати бисёр ба болои бом гирифта то расидани овозаш дуздро намонед гуфта фарёд кардан гирифт. ғайр аз арбобкамол ки бо сабаби канда шудани ришаш худро бемор сохта ба берун намебаромад ва шоҳназар ки бо сабаби шикояти духтар аз домод дилмонда шуда буд, ҳамаи аҳли деҳа калону хурд чӣ гап гуфта ба пеши ҳавлии амонбоқӣ ғун шуданд. амонбоқӣ аз бом фуромада ба пеши мардум баромада гуфт: дастгираш накардед? киро? гуфта яке аз аҳли деҳа пурсид. дуздро, ибодро. кадом ибод? писари арбобкамол. писари арбобкамол дузд аст? ман ҳеҷ гумон намекунам. ман ҳам гумон надоштам, гуфт амонбоқӣ, лекин пас аз бо чашмони худ диданам ба боварӣ кардан маҷбур шудам. воқеа ин тавр аст. шаб занам ба хонаи падараш рафта буд. ман танҳо хобидам. як вақт дари хона оҳиста кушода шуда касе ба хонаи ман даромад ва хисир карда чизҳоро ғундоштан гирифт. ман аз ҷо бархоста гугирд зада чароғро гиронда дидам ки ибод аст. хостам ки ҳарифро гирам, маро бардошта ба замин заду ба дар рафт. амонбоқӣ ба ин шаб сабр кун, ҳар чӣ кор бошад фардо мекунӣ гуфтани мардум гӯш надода, ҳамон соат ба роҳ баромада ба тарафи шаҳр рафт. агар баъзе содадилони ин сохта ва бофтаҳои амонбоқиро бовар карда бошанд ҳам, таҷрибадорон дуздӣ ва чӣ будани ин дуздро донистанд.
шоҳназар ҳам ки баъд аз гурехта ба хона даромадани духтараш овози дуздро намонедро шунид, яқин донист ин дузд дузди муқаррарӣ нест. лекин барои манфиати худаш рук шудани ин сирро муносиб намедид. вақте ки Шариф дар зиндони Қаротегин буд, рӯзе як ҷавони 24-25 соларо ба зиндон дароварданд. чун ин меҳмони навомада бандиёнро ба гардан ҷел, ба по ишкел бо ҳолати фалокатомезе дид ва манзараи тангу торики гурмонанди зиндонро мушоҳида кард, дар даҳшат афтода гирьяву зорӣ оғоз намуд ва ба тӯҳмати ноҳақ гирифтор шудам гуфта фарёд мекард. яке аз бандиён пурсид: ту аз куҷоӣ ва писари кистӣ? аз фалон деҳа, писари Арбобкамол ном шахс. падарат зинда аст? ҳо, молу мулк дорад? муваққатӣ ҳол рамаи гӯсфанд, замини корам, хонаву ҷой дорад. одами соҳибэътибору баобрӯй аст. аз дута яктаи қишлоқ шумор меравад. ин тавр бошад чаро метарсӣ? дар зиндон абадӣ мондан, дар банди ҷелу ишкел пусидан, ба зери чӯбу мири ғазаб ва ҷон додан насиби монанди мо бекасони бечораву беҳол аст. ту хоҳ ба тӯҳмати ноҳақ афтода бошӣ, хоҳ ба тӯҳмати ҳақ, зуд наҷот меёбӣ ва ҳам чанд рӯзе ки ин ҷо бошӣ, монанди меҳмон ба иззату ҳурмат рӯз мегузаронӣ. модоме ки падарат пулдор ва молдор аст, ҷилави ҳама аз ҳоким гирифта то зиндонбон ба дасти ӯст. чун ба сабаби ин ҷо афтодани ту нони ҳамаи аҳли ҳукумат равғанӣ мешавад, як дараҷа туро овардаанд. вақте ки комашон ширин шуд, ту халос мешавӣ. агар моро ё падари моро ҳам 4 пули пӯчак мебуд, ба ин ҳол афтода дар ин ҷо намемондем. ин ҷавон агарчи аз тасаллӣ додани ин бандӣ қадре осуда шуда бошад ҳам, ҳар гоҳ аз берун овози пое шунавад, тарсида ба аъзои баданаш ларза меафтод. вақте ки садои кушодани қулфи дари зиндонро шунид, қариб аз бим қолаб тиҳӣ кунад ва аз тарс худро ба паси бандиён пинҳон кард. зиндонбон дар ҳолате ки ба дасташ 2 нон ва як чойник чой буд, даромад ва ба зиндониён: бойбача куҷост? гуфта пурсид. кадом бойбача? гуфта яке аз бандиён. зиндонбон гуфт: ибод, писари Арбобкамол. ибод ки ба дасти зиндонбон чою нонро дид, осуда шуда, аз ғайри дарак додани бандиён ба по бархост. манам ибод, чӣ мегӯӣ? ҳеҷ чиз не, ба ту чою нон овардам. худо хоҳад зуд халос мешавӣ ва дар он вақт хизмати маро албатта фаромӯш нахоҳӣ кард. ва оҳиста ба гӯши ибод гуфт: нону чойро ясавулбошӣ фиристодаанд. ҳар вақт падараш ба дидан ояд, агар маро дӯст дорӣ, дар сарф кардани пул хасисӣ накун гӯяд, вагарна ба ҳоле ки дигар бандиён афтодаанд меафтад. Шариф аз ин гуфтугузорҳо донист ки ин писари ҳамон Арбобкамол аст ки модари ӯро аз хонаи биби Оиша, зани сарсарӣ гуфта пеш карда, Гулбибии мусибатзадаро гирёну нолон гирифта бурдааст. Шариф барои фаҳмидани оқибати кори Гулбибӣ робитаи худро бо Ибод қавӣ карда, дар байни чанд рӯзе ки Ибод дар он ҷо буд, аз ӯ тамоми воқеа ва фоҷиаҳоро дониста гирифт. хабар. вақте ки Одина дар самовурхона аз Шариф хабаре аз хонаводааш пурсид, аввал аз бими он ки ба Одина таъсир хоҳад кард, бо вуҷуди донистани ин ҳама аҳволро ба ӯ нагуфтанӣ буд. чун баъд аз нақли саргузашти худаш ӯро хеле осудаву оромида ёфт, ба ин аҳволи ӯ фирефта шуда, ҳамаи ин воқеаҳоро агарчи ба ин тафсили ҳам кӯтоҳ карда гуфт. Шариф дар вақте ки ин воқеаҳоро ба Одина ҳикоят мекард, дар ҳар сари сухани худ ба ҳоли ӯ бодиққат менигарист ва ӯро аз аввал ҳам осудатар, оромидатар ёфта ба ҳикояти худ давом мекард.
баъд аз тамом шудани ҳикоят дид ки одинаро хоб бурдааст. яқин кард ки ӯ ба ин аҳвол аҳамияте надодааст. дар ин асно шоҳмирзо палав ва шуробро кашида овард ва хост одинаро бедор кунад то ҳамроҳ хӯрок хӯранд. ҳарчанд саъй кард, одина бедор намешуд. пас маълум гардид ки мадҳуш гардидааст. шариф донист ки он ҳама осудагӣ ва оромӣ на аз ҷиҳати аҳамият надодан, балки аз ҷиҳати заъфу нотавонӣ будааст. агарчи одина баъд аз дасту пояшро молидан ва ба рӯяш об задани шоҳмирзо ба ҳуш омада чашмашро кушода бошад ҳам, чизе хӯрдан он тараф истад ё роҳи ҳаракат кардан ва ҷунбидан надошт. танҳо чашми худро кушода ба як нуқта теғ кашида нигоҳ карда меистод ва боз мепӯшид. бо таъсири ин аҳвол аз гулӯи шоҳмирзову шариф ҳам ошу нон нагузашт ва таомро ба як сӯ ниҳода ҳарду кати одинаро бардошта ба даруни самовархона бароварданд. шариф ҳам ба боз омадан ваъда дода баромада ба қушхонаи худ рафт. хазон. дар 22 моҳи октябри соли 1918 дар ҳавои Тошканд ях хунукии аз одат берун рӯй дод. баргҳои дарахтони сабз ки аз аввали ин моҳ боз рӯ ба зардӣ оварда буданд, дар ин рӯз ба шамоли нофурами хазон тобоварӣ карда натавониста, чун кабутарони ба ҳуҷуми боз рост омада боз ба як парешонию парокандагӣ ба ҳар тараф мепариданду мегурехтанд ва худро ба чуқуриҳо, ҷӯйҳо ва кулмакҳое ки дар онҳо оби борон аз ҳар тараф ифлосиҳоро гирд оварда буд, беибо зада, гӯё ки аз дастбури боди хазонӣ барои худ паноҳгоҳе меҷустанд. борони барфолуде ки меборид ба хоки замин омехта, кӯчаҳоро чун чағбути кӯҳнаи дар об афтода ба назар баднамо карда буд. одинаву равандагон ки ҳанӯз пӯшоки зимистонии худро тайёр накарда буданд, дар зери ин барфу борони бемаҳал чун чӯҷаҳои сиҳпарӣ дар об ғутазада ларза ба аъзояшон афтода, дар таҳти соғирдаҳо, соябонҳо ва айвончаҳои дуконҳо хазида куҷо рафтан ва аз кӣ ёрӣ талабиданашонро намедонистанд. кам кам вайронии ҳаво ба дараҷае расид ки аз кӯчаҳо пои рафтуомади мардум қариб бурида гардид ва монанди Тошканд як шаҳри пурғулғула ранги манзилгоҳи хомӯшонро гирифт, ба андозае ки ғайр аз ғӯриши шамол дигар садое шунида намешуд. дар ин вақт аз тарафи қашқармаҳаллаи Тошканд як тобути фақиронае намудор шуд ки атрофашро ба 4 газ карбоси бо рӯян ранг карда печида буданд. ҳамроҳӣ кунандагон ба ин тобут аз 8 то 9 нафар мардикорони побараҳна бештар намуданд. инҳо ҳам тобутбардор, ҳам азодор ва ҳам соҳиби мурда буданд. тобут монанди шутури пурбор бисёр ба оҳистагӣ роҳ мерафт. оре, ин тобут пурбор буд, лекин бораш на он боре буд ки бо қуввати шутур, асп ва инсон нақл ёбад, балки ин бор бори андӯҳу алам, ғам, ҳасрат, ҳиҷрону хиромон буд, ки кӯҳнапайкарони дуньёро камар мешикаст. маълум буд ки ин борро ғайр аз мардоне ки тобутро бардошта мебурданд, касе кашида наметавонист. тобут оҳиста оҳиста аз урда ва соири гузару маҳаллаҳо гузашта ба мазори шайхованди Таҳур даромад ва ба сари як лаҳаде ки имрӯз дар он пушта канда буд ниҳода шуд. тобутро кушоданд, мурдаро дар лаҳад гузоштанд, дари лаҳадро бо кулухҳо маҳкам карданд, айвонашро бо хок пур намуданд ва рӯи қабрро монанди кӯҳони шутур дарозрӯя аз замин бардоштанд ва ба саргаҳи он ба ҷои санги мазор якчанд дона чимро болои ҳам чиданд.
بعد از تمام کردن این کارها یکی پرسید: آدینه چگونه آدم بود؟ دیگری جواب داد: آدینه یک جوان فقیر، غریب، نامراد بود که در جوانی قربانی غدر، خیانت، ظلم و بدود ارباب استبداد و بیان بدبنیاد گردید. پرسنده این پرسش شاه میرزا و جواب دهنده شریف بود. دیگران همه یک باره انتقام آدینه ها رو از ظالمان خواهیم گرفت گویان به راه آمده شان بازگشتند. پس معلوم شد که آدینه بعد از یک ماه آن روزی که در سماورخانه با شریف صحبت کرده بود وفات نموده است. خاتمه پوست. در کوهستان توجیک از بوزه که تاریخ نشان می‌دهد بسیار ظلم و بدودی‌ها به کار رفت. بسیار خون‌ها ریخت. بسیار خانواده‌ها پریشان شدند. مردم توجیک کوهستان در تاریخ حیات خود نسبت به سایر مردم آسیای میانه خرابی‌ها را بسیارتر دیدند. آنها همچنان که از طرف امیران بخارا و عملداران خود جور و بداد می‌دیدند، اینچنین از دست رسم و عادت و خرافات نیز عذاب‌ها می‌کشیدند. در این راه بسیار آدینه‌ها، بسیار شریف‌ها، شاه میرزاها، سنگین‌ها، گل بیبی‌ها، بیبی عایشه‌ها و بسیار گلاندام‌ها فدا و قربان گردیدند. اگرچه انقلاب سال 1920 بخارا حکومت امیران را از سر آنها برداشت، اما برای پایدار کردن آزادی چندین سال دیگر مبارزه خونین دوام کرد. قوم توجیک از هجوم باسمچیان که فرزندان برکمال امیر آخرین بخارا و دست پرورده های جهانگیران خارجی بودند، خرابی ها را دید که مانندش را هم تاریخ نشان نمی دهد. عاقبت تقسیم حدود ملی که در سال 1925 در آسیای میانه به عمل آمد، صبح صادق سعادت و آزادی را از افق کوهستان توجیک هم نمایان کرد. حکومت شورای جمهوری مختار تاجیکستان که در نتیجه تقسیمات حدود ملی برپا شده بود، با یارمندی عسکران سرخ و دهقانان فقیر تاجیک باسمچیگری را خاتمه داده، در آخر این کتاب فاجعه طمت بالخیر را گذاشت. امروز در فضای صاف کوهستان توجیک ایروپلان ها در پروازند. امروز در کمر پرپیچ تاب کوههای تاجیکستان автомобил ҳо, автобусҳо дар ҳаракатанд ва зуд аст ки оташаробаҳо ҳам дар байни кӯҳсор дар рафту оянд. одина мурд. аз мурдан ва зистани шарифу шоҳмирзо хабаре надорем, лекин ин қадар ба мо маълум аст ки монанди одина, шариф ва шоҳмирзо ҳазорон фақирону мазлумони даври собиқ имрӯз дар роҳи тараққии хоҷагӣ ва маданияти шӯрои ватани озоди худ содиқона кор карда истодаанд. гулбибиву бибиойша ва ҳазорҳо монанди инҳо қурбон шуданд, лекин ҳоло гулбибиҳо ва бибиойшаҳо баромадаанд ки дигар намегузоранд занони тоҷик қурбони расму одат ва асири панҷаи мардони бемурувват шаванд. мумкин аст ҳоло ҳам дар миёни қавми тоҷик арбобкамолҳо, муллохокироҳо ва мулломардихудоҳо бошанд ва замин бар зарари мардуми тоҷик кор кунад. лекин хотирҷам ҳастем ки халқи меҳнатдӯсти сар дар чамбари зулм берункашидаи тоҷик дигар худро ба доми найранги онҳо нахоҳад гирифтор кард ва вуҷуди нопоки ҳар гуна хоинро метавонад аз дунё несту нобуд намоянд.